Dushanbe Production. Хайфи умри чавониям ки аз ту дурам. Хайфи ашки чашмонам ки бе ту беморам. Хайфи он қавлу қасамҳот ки бо ҳам хӯрдем. Чӣ шуд ба ишқи ҳардумон ки аз ҳам дурем. Ёри рафта намедонам азизи кӣ шуд. Гуноҳам чӣ надонистам бади худ. Хайфи ишқи рафтаи ман ки аз азал гуфта буд кунад ҷудо моро аҷал. Рав аз ман бевафо, намебахшам дигар туро носазо. ишқи покамро ту зери по кардӣ. рӯзе ба ишқи ман ту зар мегардӣ. хаёлат ишқи рафта боз меояд. ҳаёти ту пур аз дардин мебояд. надонистам бевафои азизам. хато кардам вале ошиқ ҳанӯзам. рафти раҳат сафед ҷонам, бо ёди ту намемонам. фаромуш шудааст ёрам, инро хуб ман медонам. ҳайфи ман ки хазон кардам умри ҷавонии худро. нашуниди ту дард